салом дӯстон, инак барномаи таҳлилии фанзонро манзури шумо мегардонем. Ин барнома одатан дар бораи футболи тоҷик омода мешавад. Баъд аз танаффуси наздики як моҳа дигарбора бозиҳои лигаи олӣ ба майдонҳои сабзи ватан баргаштанд. Дар ҷараёни рақобатҳои даври 15-уми чемпионати Тоҷикистон 5 бозӣ чун ҳамеша доир шуд ва бозиҳо диданӣ буданд. Бахусус бо дидори дастаҳои футболи ҳосилоти Фархор ва хатлони шаҳри Бохтар рақобатҳои даври 15-уми чемпионати Тоҷикистон расман оғоз гардид. Мутаваҷҷеҳ мешавем ба ин бозӣ. Дастаи хатлон дар бозии даври 15-уми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои лигаи олӣ дар сафар аз тими ҳосилот бо ҳисоби 1-0 шикаст хӯрд. Ягона голи ин вохӯриро дар дақиқаи 45-уми майдондорӣ Саид Мухтор Азимов вориду тури дарвозаи дастаи хатлон намуд. Бояд гуфт ки футболбозони ҳосилот аз канори майдон ҳуҷум созмон доданд ки футболбози хатлон Саид Шо Бозоров қоидаи бозиро вайрон намуд. Аммо масъалаи асосии баҳсбарангез он буд ки довари марказии вохӯрӣ Рустам Нурматов ҷониби дарвозаи дастаи хатлон пеналти таъин намуд. Аммо футболбозони дастаи меҳмон бар он назар буданд ки қоидаи бозӣ берун аз ҷаримагоҳ вайрон карда шудааст, на дар дохили ҷаримагоҳ. Бо вуҷуди пофишории шогирдони Аслиддин Ҳабибуллоев довар қарори худро иваз накарду ҷониби дарвозаи хатлон пеналти таъин намуд ва Саид Мухтор Азимов бошад аз ин имконияти мусоиди голзанӣ истифода карда тӯбро вориду тури дарвозаи меҳмонон сохт ва ҳамин тавр ҳисоб кушода шуду соҳибони майдон бартариро ба даст гирифтанд. Дар қисмати дуюми рақобат аз ҳар ду ҷониб талошҳо барои голзанӣ бештар ба мушоҳида мерасид. Бахусус футболбозони дастаи хатлон кӯшиш карданд то ҳисобро баробар бисозанд. Дар дақиқаи 64-уми қисмати дуюми рақобат Алишер Баротов имкон дошт ки голи ҷавобиро бизанаду ҳисобро баробар бикунад. Аммо иҷроиши пеналти аз сӯи ӯ дақиқ набуд, ҳисоб тағйир наёфт. ҳамин тавр бозии мазкур бо як голи беҷавоби ҳосилот ба анҷом расид. ин чорумин ғалабаи дастаи ҳосилот дар мавсими ҷории чемпионати кишвар маҳсуб мешавад. бояд бигӯем ки дар ҷараёни рақобати дастаҳои футболи ҳосилот ва хатлон амалкарди Умарҷон Шарипов ғайриқоидаи футболӣ ва инсонгарӣ буд. мебинем ки чӣ гуна футболбози дастаи хатлон ба рӯи довар туф мекунад. ман ин корро қабул намекунам ва шумо дар комментария бинависед ки воқеан ин амалро чӣ гуна баҳо медиҳед. дар рӯзи аввали рақобатҳои даври 15-уми чемпионати Тоҷикистон боз як дидори дигар низ сурат гирифт ки дастаи Файзкан дар майдони худ клуби марказии варзиши Артишро бо ҳисоби 2-0 шикаст дод. ин тими футболи ноҳияи Восе талош дорад то ба зинаҳои болоии ҷадвали умумӣ барояд ва ғалабаи онҳо боваринок буд. дар даври 15-уми чемпионати Тоҷикистон ду дастае ки кишвари моро дар ҷоми конфедератсияи футболи Осиё дар мавсими ҷорӣ муаррифӣ мекунанд ба ҳам омаданд. вохӯрӣ дар варзишгоҳи марказии шаҳри Кӯллоб баргузор шуда дар он Равшан бо Хуҷанд рақобат кард. дастаи Равшани шаҳри Кӯллоб дар дораи бозии даври 15-уми лигаи олии кишвар дар майдони хонагии худ тими Хуҷанди шаҳри Хуҷандро пазируфт. даҳаи аввали рақобат бозӣ танҳо дар маркази майдон ҷараён дошт, вале дар ибтидои даҳаи дуюм бошад баъди як бозигузории олии уқобони Хуҷанд тавонистанд аввалин шуда ҳисобро боз бикунанд. дар дақиқаи 13 баъди ирсол дохили ҷаримагоҳи Равшан ҳимоятгар Бахтовари Хуршед он қадар тамиз бозӣ карда натавонисту Эҳсон Бобоев баъди ирсоли Ҷаҳонгир Эргашев ба роҳатӣ тавонист дарвозаи мизбононро рахна бикунад. бояд гуфт ки Хуҷанд зери роҳбарии Фаррух Марафиев нисбатан бобоварӣ бозӣ карда истодааст. қобили қайд аст ки дар се бозии охир хуҷандиҳо 2 пирӯзӣ ва 1 натиҷаи мусовӣ ба қайд гирифтанд. то интиҳои нимаи аввал бештар меҳмонон кӯшиши рахна кардани хатти дифои ҳарифро доштанд, вале то интиҳои қисми аввал дигар тими мушарраф ба задани голе нашуду футболбозон бо бартарии Хуҷанд ба танаффус баромаданд. бо шурӯъ шудани қисми дуюм мизбонон ба қасди ибтидои ҳисобро баробар кардан ба бозӣ пардохта имкониятҳои мусоиди голзаниро фароҳам меоварданд. дар дақиқаи 65 баъди ирсоли Муҳаммадшарифи Саидхоҷа дохили ҷаримагоҳ Абдулфаттоҳ Худойдодзода зарбаи хубе зада натавонист, вале ғайриинтизор паси мусоиде барои Амирҷон Сафаров ирсол намуд ки ӯ бо як расиш дарвозаи Хуҷандро боз кард. ҳамин гуна натиҷа 1-1 шуд. баъди 3 дақиқаи голи зада шуда Муҳаммадшарифи Саидхоҷа бо як зарбаи олии худ аз беруни ҷаримагоҳ дарвозаи Дилшод Дадабоевро ба ларза даровард. сонияҳои сипарӣ нашуда мизбонон боз як имконияти 100% голзаниро муҳайё сохтанд ки муаллифи голи аввали Равшан Амирҷон Сафаров ин дафъа зарбааш аз ҷониби дарвозабони ҳариф маҳор карда шуд.
боирҷон сангибоев низ дар 5 дақиқаи охир шонси ба пирӯзӣ расонидани хуҷандро дошт, аммо дарвозабони равшан низ исбот кард ки ба майдон барои тамошо набаромадааст. дар интиҳои рақобат ҳамлагари дастаи равшани клуб Абдулфаттоҳ Худоидодзода баъди қоидавайронкунии дағале муқобили Парвиз Боқиев корти сурхи мустақим гирифта майдон бадар шуд. ҳаминтар бозии марказии даври 15 лигаи олии кишвар бо ҳисоби мусови 1-1 ҷамъбаст гардид. қобили зикр аст ки бозии аввали тимҳо дар мавсими ҷорӣ низ дар майдони хонагии Хуҷанд мусовии бидуни гол ҷамъбаст шуда буд. ҳамзамон дар рӯзи охири рақобатҳои даври 15-ум боз ду дидори дигар низ баргузор шуд ки дастаи футболи Эсхата дар майдони худ бо тими Регар Тадас майдондорӣ кард. Регар Тадас ки дар бозиҳои гузашта на он қадар фаъол буд, тавонист дар ин майдондорӣ бошгоҳи футболи шаҳри Хуҷандро бо 1 голи беҷавоб шикаст бидиҳад. дидори марказии даври 15-уми чемпионати Тоҷикистон ин дидори тимҳои футболи Истиқлол ва Куктоши ноҳияи Рудакӣ буд. Куктоши ноҳияи Рудакӣ дар майдони худ садрнишини ҷадвали умумии чемпионатро истиқбол гирифт ва бояд бигӯем ки ин бозӣ бисёр ҳам пуршиддат сурат гирифта бо натиҷаи мусови ҷамъбаст шуд. яъне Истиқлол дар сафар 2 имтиёзи заруриро аз даст дод, вале бо вуҷуди он садрнишин аст. мутаваҷҷеҳ мешавем ба шаҳри ин дидор. тамоми бозиҳои даври 15-уми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои лигаи олӣ баргузор гардиданд. яке аз бозиҳои ҷолиби ин давр дидори дастаҳои футболи Куктош ва Истиқлол маҳсуб мешуд. Истиқлол дар ин вохӯрӣ ҳарчанд муддаии асосӣ барои пирӯзӣ ба ҳисоб мерафт, вале бозии мазкур бо натиҷаи мусовии 1-1 ба анҷом расид. дар дақиқаи 28-уми рақобат соҳибони майдон бо гӯли задаи Муҳаммад Камал ба пеш баромаданд. қабл аз анҷоми қисмати аввали вохӯрӣ нимуҳофизатгари мунтахаби Тоҷикистон ва бошгоҳи Истиқлол Эҳсони Панҷшанбе имкон дошт ки голи ҷавобиро ба самар расонида ҳисобро баробар бисозад. аммо зарбаи иҷронамудаи Эҳсони Панҷшанберо дарвозабони дастаи Куктош баргардонид ва ҳисоб тағйир наёфту дастаҳо ба танаффус рафтанд. дар ибтидои қисмати дуюми вохӯрӣ футболбозони дастаи Истиқлол билохира хатти дарвозаи соҳибони майдонро рахна сохтанд. голро легионери дастаи Душанбегӣ Сенин Себай ба самар расонид ва ҳамин тавр дидори мазкур бо натиҷаи мусовии 1-1 ҷамъбаст шуд ва ҳамзамон пешсафи ҷадвали умумии мусобиқа Истиқлол дар бозии сафарии худ 2 имтиёз аз даст дод. дар бозии дигар дастаҳои футболи Эсхата ва Регар Тадас ба ҳам омаданд. ин дидор дар варзишгоҳи Спартаки шаҳри Хуҷанд дар ҳузури наздики 3000 мухлис сурат гирифт. талошҳои ҳарду ҷониб барои голзанӣ аз ибтидо то поёни вохӯрӣ қариб ки натиҷа намедод. дар ниҳоят 2 дақиқа мондан то анҷоми вақти асосии вохӯрӣ футболбози дастаи Регар Тадас Диловаршо Ғаниев тавонист ки ба дарвозаи Эсхата гол бизанад ва ин зарбаи дақиқи ӯ ғалабаи сафарии дастаашро таъмин кард. баъд аз анҷоми даври 15-уми чемпионати Тоҷикистон мавқеи дастаҳо дар ҷадвали умумӣ чунин аст. Истиқлол бо касби 30 имтиёз садрнишин аст ва ҳамзамон тимҳои футболи Куктош ва Равшан барои зинаи дуюм муборизаро идома медиҳанд. дастаи футболи Хатлон бошад 11-умин бохти худро дар мавсими ҷории чемпионат ба қайд гирифт ва феълан дар таххонаи ҷадвали умумӣ қарор дорад. ҳосилот баъд аз ғалаба бар Хатлон 1 зина боло баромад. дар охир таваҷҷӯҳ намоед ба як эълони мо. ширкати Формула 55 ба мухлисони футбол озмун эълон менамояд. озмуни футболдон, яъне ҳар нафаре ки натиҷаи бозии дастаҳои футболи Хуҷанд ва Истиқлолро ки рӯзи 20 август баргузор мешавад пешгӯӣ карда метавонад соҳиби ана ҳамин тӯбҳои зебо мегардад. ба ҳамин хотир дер намонед ва шаҳри худро дар поёни ин видео бинависед ки кӣ ғалаба мекунад, Хуҷанд ё Истиқлол ва бо ҳисоби чанд. ҳатман 3 нафаре ки аввалин шуда натиҷаи дурустро пешгӯӣ карда метавонад, мо бо тӯбҳои зебо онҳоро қадрдонӣ мекунем. хайр, то дидорҳои навбати сарбаланду муваффақ бимонед.